Ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборот аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. ҳамкориҳои дипломатӣ бо кишварҳои хориҷӣ тақвият меёбад. қабули эътимоднома аз 6 сафири нав аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъии Станислав Засро ба ҳузур пазируфтанд. зиракии сиёсӣ ва истифодаи огоҳонаи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ. ин ва дигар хабарҳо имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 6 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки Тоҷикистон чун субъекти мустақил ва баробар ҳуқуқи низоми нави робитаҳои байналмилалӣ имрӯз бо 178 кишвари ҷаҳон робитаҳои дипломатиро ба роҳ монда муносибатҳояшро бо онҳо дар асоси дуҷониба ва чорчӯбаи созмонҳои бонуфузи байналмилаливу минтақавӣ фаъолона пеш мебарад. гузориши хабарнигорони мо. 18 феврал дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 6 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. зимни маросими эътимодномасупорӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони фавқулода ва мухтори ҷумҳурии исломии Афғонистон Муҳаммад Зоҳир Ағбар, ҷумҳурии Фаронса Мишел Тарран, давлати Фаластин Лоай Исса, ҷумҳурии Италия Агостино Пинна, Маҷористон Михай Матяш Галошфай ва ҷумҳурии Хорватия Рефик Шабанович эътимодномаҳоро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳои хеш тақдим карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии ҳамаи сафиронро ба муносибати оғоз гардидани фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади пуршарафу ҳамзамон сермасъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфта, бо итминон иброз доштанд, ки сафирон бо талошу фаъолияти самарабахши худ ҷиҳати такони тоза бахшидан ба муносибатҳои шарикии кишварҳои мо дар арсаҳои гуногуни ҳамкорӣ саҳми арзанда хоҳанд гузошт. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки Тоҷикистон чун субъекти мустақил ва баробарҳуқуқи низоми навини робитаҳои байналмилалӣ имрӯз бо 178 кишвари ҷаҳон робитаҳои дипломатиро ба роҳ монда муносибатҳояшро бо онҳо дар сиғаи дуҷониба ва чорчӯбаи созмонҳои бонуфузи байналмилаливу минтақавӣ фаъолона пеш мебарад. президенти мамлакат оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо ҷумҳурии Исломии Афғонистон, ҷумҳурии Фаронса, давлати Фаластин, ҷумҳурии Италия, Маҷористон ва ҷумҳурии Хорватия андешаронӣ карда изҳори умед намуданд, ки сафирони фавқулода ва мухтори навтаиншуда бо иҷрои рисолати сермасъул саъю талошҳои пайгиронаи худро баҳри татбиқи ҳадафҳои неки давлатҳо ва барои ба сатҳи сифатан нав баровардани муносибот ва ҳамкории мутақобилан судманди кишварҳои худ бо Тоҷикистон равона месозанд. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба вазъи имрӯзаи сайёра андешаронӣ карда изҳор доштанд, ки дар пасманзари оқибатҳои манфии COVID-19 ҷомеаи ҷаҳонӣ айни замон ба хатару таҳдидҳои бесобиқа дучор гаштааст. таъкид гардид, ки дар чунин вазъияти ҳассос ҳамраҳиву дастгирии якдигар ва ҳамкории самараноки байналмилалӣ омили калидии музаффарият дар мубориза бо чолишҳои имрӯза мебошад. дар фарҷом пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба ҳамаи сафирон ба муносибати оғози фаъолияташон ба рӯи комёбӣ орзу намуда омодагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳри мусоидат дар самти пешбурди фаъолияти дипломатияшон махсус таъкид карданд. пас аз супоридани эътимодномаҳо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони навтаини кишварҳои хориҷӣ андешаҳояшонро атрофи фаъолияти минбаъда дар назди хабарнигорон баён доштанд. аз ҷумла таъкид шуд, ки бо талошу фаъолияти самарабахш дар оянда талош менамоянд то дар муносибатҳои шарикии кишварҳои худ бо ҷумҳурии Тоҷикистон саҳм хоҳанд гузошт. بسم الله الرحمن الرحیم.
اجازه بدین که به نمایندگی از دولت اسلامی افغانستان و مردم جنگ زده افغانستان که هنوز هم در دود آتش می‌سوزند سلام‌های گرم و صمیمانه جلالتمآب دکتر اشرف غنی و مردم افغانستان را با جلالتمآب رئیس جمهور انتخابی جمهوری تاجیکستان توهم با اعتمادنامه امروز خدمتشان تقدیم کردم. نهایت خوشحال هستم که افغانستان با داشتن 1360 کیلومتر مرز در پالوی همسایه قرار دارد که در برآمدهای ملی و بین المللی در پهلوی مردم افغانستان قرار دارند. امروز بر ما جای مسرت و خوشی هست که با تسلیم نمودن 6 سفرای کشورهای مختلف که جلالتمآب آقای امام علی رئیس جمهور تاجیکستان 45 مینوت صحبت داشتند، من محاسبه کردم 25 مینوت راجع به افغانستان صحبت کردند. این صحبت عمق صمیمیت، عمق رابطه دو همسایه را تشکیل میده. افغانستان و تاجیکستان با ایجاد دولت‌ها بلکه روابطشان ایجاد نشده، بلکه تاجیکستان و افغانستان از دوره آریانای کبیر تا خراسان دیروز و تا افغانستان امروز با آغاز زندگی در بین این دو سرحد ما مردمان زندگی مشترک داشتیم. در 5 محور سیاست خارجی افغانستان خوشبختانه که در 3 محورش دولت تاجیکستان جا دارد، یعنی محور کشورهای اسلامی، محور آسیا و محور همسایگی. یک محور ما اضافه میکنیم که محور همزبان بودن، هم فرهنگ بودن و هم تبار بودن است. من نهایت خوشحال هستم که این بار 6م ما بود که با جناب عالی واخوری داشتم. اولین واخوری ما افتخار از این داشتم که در پروسه صلح تاجیکستان و افغانستان در پالی پروفسور برهان الدین ربانی شهید راه صلح افغانستان و قهرمان ملی افغانستان در فرخار در مسئله صلح من حضور داشتم. بار دیگر با قهرمان ملی افغانستان در تاجیکستان با جناب عالی واخوری داشتم. امروز سخنهای جناب عالی کاملا سفرای کشورهای مختلف را زیر تاثیر خود گذاشت. من به همچون رهبر عملگرا و سخنگرا به مردم تاجیکستان تبریک میگویم که تاجیکستان 20 سال پیش و تاجیکستان امروز تفاوت‌های بسیار کلی دارد. ما آرزومند هستیم که در ایام ماموریتم یک صفحه جدیدی را در تاجیکستان باز بکنیم که به نسل‌های بعدی خود محکوم نباشیم. این دو ملت همزبان و هم فرهنگ و هم کلچر و هم دین باید چنان سرحدات ایجاد شود که مانند اروپا بین مردمان این دو مرز پاسپورت و ویزه وجود نداشته باشد. من برای مردم تاجیکستان از خداوند صحت و سلامتی آرزو میکنم، با آرزومندی روزی که در سرزمین ما صدای اسلحه و سلاح نباشه، مانند تاجیکستان بتوانیم در یک فضای امن و راحت زندگی بکنیم. تشکر میکنم. Салам алейкум. Ман Сафир Фарунса. Я сегодня имел честь вручить президенту республики верительные грамоты в качестве посла Франции в Таджикистане. В этом году Таджикистан отмечает 30-летие независимости, а через год, в будущем году, мы отметим 30-летие дипломатических отношений между нашими двумя странами. Франция очень быстро, одна из первых стран, которая признала независимость Таджикистана, и с тех пор имеет хорошие дружеские отношения, сотрудничество в разных областях. И, конечно, в моих планах входит развивать эти отношения, которые находятся на хорошем и удовлетворительном уровне, что касается политических отношений. Как знаете, президент республики был во Франции в 2019 году. В конце 2019 года у него состоялся продлительный и конструктивный разговор с нашим президентом Макроном. Зато на экономическом плане наши двусторонние отношения не удовлетворяют нас. И оба наши президента в прошлом году, в позапрошлом году, когда встретились, согласились в том, что надо всячески стараться развивать эти экономические связи. Понятно, что 2020 год не способствовал развитию отношений, что трудности были и во Франции, и в Таджикистане. Но будем надеяться, что в 2021 году уже закончится пандемия, и что можно будет заново
заниматься этим развитием наших экономических отношений. И, между прочим, мы поручение получили тогда от наших президентов написать дорожную карту для развития этих экономических отношений. И над этим мы сейчас будем работать с моими коллегами Министерства иностранных дел Франции, Министерства иностранных дел Таджикистана и посольства Таджикистана во Франции. Что касается культурных отношений, они на хорошем уровне, но можно тоже надеяться на лучшее, и мы будем стараться, чтобы эти культурные отношения развивались. Что касается, например, преподавания французского языка в Таджикистане, или тоже развить интерес для фарси таджикского языка во Франции. Я думаю, что по этой линии у нас впереди есть много возможных планов для развития отношений. Во Франции есть много центров, где изучаются персидская цивилизация, культура. Таджикистан входит в это. Я бы хотел развивать связи по этой линии тоже. В 2021 году состоится очень важное событие. В конце года, в октябре месяце, откроется в Париже большая выставка. Она уже должна была открыться раньше, но она откладывалась по понятным причинам. И теперь дата для открытия этой выставки в октябре 2021 года. Эта выставка, посвященная целиком Таджикистану, археологии вашей страны, в Музее азиатских искусств имени Гиме в самом центре Парижа. Я думаю, если не ошибаюсь, впервые такая большая выставка, целиком посвященная Таджикистану, откроется в Центральном государственном музее европейской столицы. И мы, конечно, всячески стараемся, готовимся к этому большому событию. В этом 2021 году у нас планы есть большие. Сказал, что я хочу работать над тем, чтобы приезжали сюда преподаватели французского языка в разные вузы, где наш язык преподается. Сейчас ни одного. Будем надеяться, что мало-помалу мы сумеем пригласить сюда стажеров или ассистентов, чтобы работать в вузах, где есть кафедра французского языка. Тоже хотим развивать отношения с регионами. Это тоже область, в которой недостаточно развита наша работа здесь. Я надеюсь, что мы сумеем вовлечь в эту работу разные представители местных властей, регионов или городов Франции, чтобы нашли поле для общей работы со своими коллегами разных областей вашей страны. Повторяю, если вкратце, наша цель в том, чтобы развивать наши отношения на разных уровнях, в разных сферах деятельности, имея в виду, что международными отношениями занимаются теперь не только государства, но есть разные другие партнеры, которые вовлечены в эти международные отношения. Это, я только что сказал про местные власти, это предприятия, это негосударственные организации, это разного рода ассоциации, экономические актеры, культурные актеры и так далее. И наша цель будет в том, чтобы как можно больше пригласить представителей этих разного рода партнеров, чтобы они принимали участие в этом деле развития франко-таджикских отношений. Благодарю вас за внимание. Ташакур. السلام عليكم. من خوشحالم که امروز اعتمادنامه خود را همچون اولین سفیر مقیم سفیر فوق‌العاده و مختار دولت فلسطین در جمهوری تاجیکستان به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان سپاریدم. سفارت دولت فلسطین در تاجیکستان تلاش خواهد کرد که رشد و توسعه مناسبت‌ها را در اساس امضای سازشنامه‌ها و یادداشت‌های تفاهم تقویت بخشد. شروع از 8 سازشنامه آماده بوده. علاوه بر اینها سازشنامه‌ها در سمت‌های دیگری همکاری مورد آموزش جانب‌ها قرار دارند. امیدوارم که امضای این سازشنامه‌ها جهت به دست آوردن شکوفایی بیشتر برای تاجیکستان نقش مهم خواهد داشت. این همه در دایره تحکیم و گسترش مناسبت‌های دو جانبه بین مردم با همدوست فلسطین و تاجیکستان که رابطه‌های مستحکم تاریخی و فرهنگی دارند صورت می‌گیرد. در این رابطه می‌خواستم بار دیگر با پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امام علی رحمان، حکومت و مردم شریف تاجیکستان
برای موقع استوار و عادلانه خویش نسبت به همه مسئله ها در جهان اظهار سپاس نمایم. نوابسته از آن که من نو به تاجیکستان آمدم، از تمام تلاش های مردم تاجیک که برای نائل شدن به استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 سعی می نمایند، جانبداری می نمایم و دولت فلسطین نیز شرفیاب است که در این زمینه به قدر امکانیت‌هایش نقش سازنده خود را گذارد. Добрый день, меня зовут Михай Галушвай, я новый посол Венгрии в Таджикистане. Сегодня я вручил свои верительные грамоты его превосходительству господину президенту. Я очень рад и тронут, что меня моя страна назначил сюда своим послом. Хотя я первый раз тут нахожусь в этой прекрасной стране, у меня уже за эти прошедшие несколько дней очень положительные, хорошие впечатления. Я уверен, что я буду чувствовать себя здесь очень хорошо. Меня очень хорошо встретили люди, коллеги и МИД ваш, и другие учреждения. Я думаю, что, как господин президент тоже отметил, в наших двухсторонних отношениях очень большой потенциал. Я имею в виду не только в экономической сфере, хотя там тоже можно упомянуть энергетику, водное хозяйство, сельское хозяйство и вообще те деятельности, которые связаны с производством в Таджикистане. Также, кроме экономических отношений, я думаю, что очень важно нам развивать культурные, научные и даже спортивные отношения. Я думаю, в этом тоже у нас большой потенциал. Еще раз, я очень рад, большая честь для меня служить вашей прекрасной стране. И я со своей стороны буду делать все, чтобы наши отношения более развивались в будущем. Спасибо большое. Рахмат. Добрый день, меня зовут Агостино Пинна, я посол Италии для Узбекистана и Таджикистана. Я очень рад начинать мою миссию сегодня в Душанбе. Вручение верительных грамот – это большая честь для меня, было очень приятно здесь находиться, я получил очень много приятных впечатлений, я прилетел вчера и мне здесь как-то очень уютно в вашем городе, и церемония это всегда очень эмоциональное мероприятие, церемония вручения верительных грамот очень эмоциональное мероприятие для посла. Италия и Таджикистан начали развивать очень активные отношения, особенно в последние годы, есть очень положительная динамика. Мы пригласили президента Рахмон посетить Италию. Сейчас Италия еще находится немножко мы еще не преодолели ситуацию с пандемией, но мы надеемся, что этот визит может состояться, как только санитарная ситуация позволит. И мы тоже очень заинтересованы в развитии отношений в экономической сфере, прежде всего, чтобы было больше итальянских предприятий здесь, которые могли работать и успешно торговать и инвестировать в Таджикистан. Мы смотрим тоже с интересом на возможное развитие в гуманитарной сфере, отношения между университетами, отношения между людьми, туризм и наука, и все это культура. Мы тоже бы хотели здесь провести какие-то культурные мероприятия в ближайшие годы. Поэтому надо укреплять наши отношения. Сейчас после того, что я стал аккредитованным послом, здесь мы будем делать больше усилий, чтобы мы более активно встретились, более регулярно, и чтобы мы могли достичь больше, чем раньше, потому что дружеские отношения между нашими странами дают нам возможность дальше развивать наши связи. После этой церемонии я сейчас поеду
Врагун посмотреть гидроэлектрическую станцию, где работает итальянская компания. Это свидетельствует о том, что Италия тоже очень ценит этот проект, и мы очень хотим, чтобы этот проект был удачным и дал очень хорошие плоды для Таджикистана. Спасибо большое. My name is Refik Shabanovich. салом ба ҳамаи шумо. барои ҷудо намудани вақтатон ба шумо изҳори ташаккур менамоям. номи ман Рефик Шабанович аст. ман нахустин сафири ғайримуқими ҷумҳурии Хорватия дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. иқоматгоҳи сафорати Хорватия дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Нур-Султон ҷойгир аст ва имрӯз бароям боиси шараф ва ифтихори бузург буд ки эътимодномаҳои худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ироа намудам. умедворам ки акнун муносибатҳо байни ҳарду кишвари дӯст ва бародар сатҳу сифати нав касб менамоянд. ман бениҳоят шод гаштам ки ҳангоми суҳбат роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба имкону зарфиятҳои васеи ҳамкорӣ бо Хорватия дар соҳаҳои иқтисоду сиёсату фарҳангу иқтисоду сарбоягузорӣ ҳарф заданд. инчунин боиси масрурии ман низ буд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз аз моҳи сентябри соли 2009 сафари расмии худ ба ҷумҳурии Хорватия хеле хотирот ва таассуроти нек доранд. ман имрӯз бо як соҳибкори хорватӣ ки собиқ бозигари дастаи футболи Хорватия мебошад ҷаноби Ивица Пирич ҳамроҳ ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар намудем. ӯ имрӯз масъули консули фахрӣ ва умуман рисолати консули фахриро бар дӯш дорад. тӯли 5 рӯзи оянда мо дар якҷоягӣ бо мақомоти дахлдори кишвари иқомат мулоқотҳои зарурӣ ва суҳбату музокиротҳои лозимиро анҷом хоҳем дод. Хорватия чуноне ки қайд кардам кишвари кӯчак бо аҳолии камтар аз 4 миллион аҳолӣ мебошад, вале сарфи назар аз кӯчак ва аҳолии кам доштанаш дастаи мунтахаби Хорватия дар бозиҳои ҷоми ҷаҳон оид ба футбол ки дар Москва баргузор гардиданд, дар Россия баргузор гардиданд, ҷои дуюмро касб намуда буд. имрӯз бозиҳо умуман соҳаи варзиш дар ҷумҳурии Хорватия рушд намудааст ва барои рушди бемайлону равнақи ин соҳаҳои варзиш дар ҷумҳурии Хорватия таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. ман низ аз шунидани он ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбари давлати Тоҷикистон ба рушду густариши минбаъдаи соҳаи варзиш алалхусус футбол таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд боиси хушнудии мо гардид. дар кишвари мо бозиҳои футбол, волейбол, гандбол имрӯз ба сатҳу сифати нави баланди рушд расидааст. ва оне ки имрӯз дар ин суҳбат қайд намудам, консули фахрӣ бо истифода аз имконоту зарфият метавонад барои ба ҳам овардани доираҳои мухталифи соҳибкорӣ ва дигар мақомоти дахлдори ин кишвар бо истифода аз имконоту зарфият ибтикороти зиёдеро роҳандозӣ намояд. акнун вақт барои кори амалӣ ва тадбирҳои муассир расидааст барои пеш аз ҳама барои таҳкиму густариши муносибатҳои дуҷониба ва ҳамкориҳои фарогирӣ байни Тоҷикистону Хорватия. ин сафари нахустини ман аст. ман ҳамроҳ бо ҳамсари худ дурустхалқ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардам ва аллакай дар тӯли ин 2 рӯзи гузашта дар кӯчаву хиёбон ва боғу гулгаштҳои шаҳри зебо манзари Душанбе аллакай сайр намудем ва дирӯз инчунин имкон доштем ки аз осорхонаи миллии Тоҷикистон дидан намоям. қабл аз дидан намудан аз осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон гумон мекардам ки дар бораи Тоҷикистон маълумоти кофӣ дорам, аммо пас аз осорхона дидан намуданам ман боз як бисёр маълумоти бештар кофӣ дар бораи таъриху анъанаю суннати ин мардум ва ин кишвар дарёфтам. ман барои ҳамкориҳои минбаъда ва рушди равобити байни ҳарду кишвари дӯст ва бародари Тоҷикистону Хорватия дар соҳаҳои фарҳангу иқтисоду дигар арсаҳои гуманитарӣ фарҳангӣ омода ҳастем. як нуқтаи дигарро иловатан ба шумо таъкид намуданӣ будам ки дар рафти сафари ҷавобии расмии президенти ҷумҳурии Хорватия ва ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз соли 2009 ёддошти тафоҳум байни ҳарду кишвар дар
оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи гардишгарӣ, дар соҳаи сайёҳӣ ба имзо расида буд. ва имрӯз дар ҷумҳурии Хорватия шароиту имконоти рушд ва тавсеяи соҳаи сайёҳӣ хеле зиёд мавҷуд аст. чуноне ки таъкид намудам, Хорватия кишвари хурд ва аммо ба мисли кишвари шумо хеле зебоманзар аст ки аҳолии он каме камтар аз 4 миллион нуфуз дорад ва дар давраи бемории сироятии коронавирус ки кишвари мо нуфузаш каме аз 4 миллион бошад ҳам 21 миллион нафар сайёҳро қабул намудааст. ин бори дигар шаҳодат аз он медиҳад ки зарфияту имконот ва иқтидори рушди соҳаи сайёҳӣ дар кишвари мо хеле зиёд дастрас аст, мавҷуд аст. бинобар ин ин ҳам метавонад яке аз соҳа ва ё арсаи ҳамкориҳои зичу бо муфиди байни ҳарду кишварҳои мо гардад. Tajikistan in Croatia. Thank you very much. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Засро ки бо сафари корӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. зимни суҳбат президенти мамлакат бо самтҳои афзалиятноки сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, нақшаи мувофиқашудаи амалиётро барои давраи оянда тасдиқ карданд. дар ин зимн корҳои анҷомдодаи котибот дар самти омодасозии нақшаи мазкур ва хулосаи афзалиятҳои раисии Тоҷикистон бо ташаббусҳои сарони давлатҳои аъзои созмон ки дар иҷлосияи декабрии шӯрои амнияти дастаҷамъии соли гузашта садо дода буданд, таъкид карда шуд. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо вазифаҳои имрӯзаи созмон ва баъзе масъалаҳои мубрами рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалиро баррасӣ карданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти таҳкими ҳамкориҳоро дар доираи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ барои муборизаи судманд бо тамоюлҳои панҷшавӣ, ғояҳои радикалии харобиовар дар минтақаи масъулияти созмон, инчунин мубориза бо киберҷиноятҳо ва дигар амалҳои ғайриқонунии истифодаи технологияи иттилоотӣ коммуникатсиониро махсус қайд карданд. дар ин баробар муҳимияти пурзур намудани корҳо ҷиҳати татбиқи қарори шӯрои амнияти дастаҷамъӣ дар бораи рӯйхати тадбирҳои иловагӣ оид ба паст кардани ташаннуҷ дар минтақаи сарҳадии Тоҷикистону Афғонистон барои таҳияи масъалаи қабули рӯйхати ягонаи ташкилотҳое ки дар сиғаи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ террористӣ шинохта шудааст, таъкид гардид. ҳангоми баррасии масъалаҳои рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ ба мураккабшавии вазъи Афғонистон, инчунин ба тамоюли афзоиши таҳдидҳои глобалии терроризм, экстремизм, шаклҳои гуногуни радикализм ва ҷинояткории муташаккилонаи фаромилӣ, аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. дар ин робита сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳкими нерӯи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро барои муборизаи самаранок бар зидди хатарҳо ва таҳдидҳои амниятӣ пурзур шумурданд. дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас пас аз мулоқот бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаҳояшро атрофи натиҷаҳои ин мулоқот чунин баён дошт. Я хотел бы просто в нескольких словах прокомментировать сегодняшнюю встречу. Только что закончилась встреча с уважаемым президентом Таджикистана, председателем Совета коллективной безопасности. Конечно, с учетом того, что Таджикистан в этом году председательствует в ВДКБ, мы придаем огромное значение этой встрече. Сегодня состоялся, из этого благодарен, конечно, главе государства, состоялся очень такой доверительный и откровенный разговор. Обсуждалась и в целом обстановка, которая складывается в зоне ответственности ВДКБ и вокруг наших границ. Обсуждались те задачи, которые сейчас находятся в повестке дня нашей деятельности. Прошлое Совет коллективной безопасности с участием глав государств, он проходил в Москве 2 декабря. Были поставлены целый ряд задач перед нашей организацией на этот год. Кроме того, были озвучены приоритеты Республики Таджикистан на этот год. То есть те задачи, на которых Таджикистан предлагает сосредоточить усилия в ходе этого года.
В исполнении тех решений саммита глав государств и для реализации приоритетов Таджикистана был подготовлен план работы на этот год, то есть план реализации решений СКБ и приоритетов таджикской стороны на период председательствования. И сегодня я доложил председателю Совета коллективной безопасности по этому плану, его основное содержание, и попросил утвердить этот план работы наш на год. План был утвержден, поэтому это очень важно для нас. Мы будем строить работу, исходя из тех задач, которые определены этим планом. Условно там можно выделить мероприятия и задачи по всем нашим основным блокам. Это и политическое направление, и военное, военно-экономическое, и противодействие вызовам и угрозам. Отличие этого года, допустим, от того же прошлого года в том, что мы надеемся и, в общем-то, собираемся проводить все основные мероприятия в очном формате, то есть реально. И большая часть этих мероприятий пройдет на территории Республики Таджикистан. Та ситуация, которая складывается с пандемией в наших странах, и тем более в Таджикистане, она благоприятствует этому. Поэтому планируем уже начиная с апреля месяца целую серию мероприятий в формате ОДКБ, постепенно с таким нарастающим итогом, чтобы уже к осени выйти на наши основные, наиболее крупные мероприятия. Уже в апреле месяце планируется здесь комитет начальников генеральных штабов. В апреле месяце планируем провести Совет министров обороны, комитет Совета безопасности. В мае месяце Совет министров иностранных дел. Кроме того, пройдут еще ряд практических мероприятий на территории Республики Таджикистан. И осенью планируем провести основные учения. Это сегодня поддержал и президент Республики Таджикистан, председатель Совета коллективной безопасности. Это, прежде всего, учения военные, взаимодействие, учения силами и средствами разведки, поиск, учения с подразделениями материально-технического обеспечения «Эшелон». Планируется также в октябре месяце вблизи границы или на одной из полигонов, тоже сегодня об этом обсуждали, провести учения с силами специального назначения МВД с участием пограничных войск «Кобальт». И, конечно, завершающим нашим мероприятием в этом году будет саммит глав государств, который тоже пройдет здесь, на территории Республики Таджикистан, осенью. Дату мы будем согласовывать, сейчас тоже обсуждали возможные варианты. Скорее всего, это будет октябрь месяц. Это, если коротко, по тому плану, который у нас представлен, и по тем мероприятиям, которые сегодня обсуждались. Конечно же, обсуждались задачи по усилению охраны таджикско-афганской границы и в целом ситуация в Афганистане. Надо сказать, что она, к сожалению, не улучшается. И те риски и угрозы, которые исходили с этой территории, они сохраняются. Поэтому, конечно, мы должны это учитывать в своей деятельности, в том числе и в этом году. У нас будет продолжена работа над реализацией перечня дополнительных мер по укреплению безопасности таджикско-афганского приграничья. Было соответствующее решение глав государств, часть мероприятий уже реализована, часть мы дальше продолжаем. В том числе эти учения «Кобальт», о которых говорил, это тоже из этого перечня. В этом году мы продолжим работу над разработкой целевой межгосударственной программы по усилению таджикско-афганской границы. Это один из приоритетов Таджикистана на этот год, поэтому этой задаче будет уделено пристальное внимание, и мы рассчитываем в этом году сформировать в целом эту программу и представить для рассмотрения нашим государством. Будет продолжено взаимодействие и наша деятельность по политической линии, в том числе с учетом того, что мы уже в январе месяце завершили все процедуры по статусу наблюдателя и партнера организации ОДКБ. Рассчитываем в этом году провести серьезное обсуждение, прежде всего среди министров иностранных дел, затем выше, глав государств, и уже осуществить какие-то практические шаги по расширению такого пояса добрососедства вокруг нашего военно-политического блока. Это то, что основной вопрос, о котором мы сегодня обсуждались. Я очень благодарен президенту Республики Таджикистан за поддержку, и я почувствовал ее, и это раз. А во-вторых, за желание, на самом деле, укрепить наш военно-политический блок и укрепить нашу коллективную безопасность. Я уверен, что у нас все в этом году получится. Спасибо за внимание. бинандаҳои азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. Тансияту хонобод бошед.